маросими ҷоизасупории ғолибони даври ҷумҳуриявии озмун дар толори театри давлатии академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ баргузор гардид. Дар чорабинии намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорату кумитаҳо, ташкилоту созмонҳои эҷодӣ, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, вилоят ва шаҳру ноҳияҳо, шарикони рушд, муассисаҳои таълимӣ, иштирокчиёни озмун, волидайни хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ иштирок доштанд. Сараввал раиси комиссияи озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст. муовини сарвазири мамлакат Дилрабо Мансурӣ суханронӣ намуда таъкид кард, ки таҳти сарпарастии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри баланд бардоштани завқи китобхонӣ, тақвияти нерӯи зеҳнӣ, дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандон, арҷ гузоштан ба арзишҳои миллию фарҳангӣ, инкишофи қобилияти эҷодӣ, таҳкими эҳсоси худогоҳию худшиносӣ, такмили захираи луғавӣ ва мусоидат дар рушди ҷаҳонии маънавии тамоми сокинони кишвар соли шашум аст, ки озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст баргузор гардид. имсол озмуни мазкур аз рӯи 6 номинатсия адабиёти кӯдакону наврасон ва усори шифоӣ, адабиёти классикии тоҷик, адабиёти муосири тоҷик, адабиёти ҷаҳон, эҷоди назм ва эҷоди наср миёни тамоми қишрҳои ҷомеа баргузор гардид. натиҷаи ҷанбаси ниҳоӣ нишон дод, ки иштирокчиёни озмун аз шаҳри Душанбе соҳиби 43 ҷой, вилояти Хатлон 35 ҷой, вилояти Суғд 29 ҷой, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон соҳиби 13 ҷой ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ соҳиби 10 ҷой гардиданд. ба ғолибони ҷои аввал маблағи 35 000 сомонӣ, ҷои дуюм 25 000 сомонӣ ва ҷои сеюм 20 000 сомонӣ диплом ва дигар тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид. ифтихормандӣ ва сарфарозӣ аз он дорам, ки дар даври ниҳоӣ яке аз бонуфузтарин озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ, ки воқеан ҳам доништалаб аст, 2 нафар шогирдони ман ғолибият ба даст овардам. Дар рафти омодагӣ ба озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст, мо бо шогирдон тӯли 1 сол кор кардем ва ҳама он нозукиҳо, ҳама он нуктаҳое, ки дар даври ниҳоии доварон аз иштирокчиён пурсон мешаванд ва камбудҳое, ки дар солҳои гузашта аз инҳо ва дигар иштирокчиён гирифта буданд, мо кӯшиш кардем, ки дар ин сол ҳамаи онҳоро бартараф намоем. ман худ, ки яке аз ғолибони даври ниҳоии озмуни мазкур мебошам, барои ман омода кардани шогирдон нисбатан осонтар афтод. дар соли якуму дуюм то даври ҷумҳуриявӣ омада каме ба хатогӣ роҳ додаму сазовори ҷой нагаштам, вале дар соли сеюм ҳамаи он хатогиҳоро ислоҳ намуда бештару беҳтар хондам ва ҷустуҷӯ кардам ва маҳз ҳамин заҳматҳои 3 солаи ман буд, ки имрӯз дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст сазовори ҷои аввал гаштам. барои дарёфти шоҳҷоизаи озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст аз 21 нафар ғолибони ҷойҳои якум 15 нафар иштирок карда, дар натиҷа Ҳасанова Малика, хонандаи синфи 11 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 5 шаҳри Кӯлоб, сазовори шоҳҷоиза дар номинатсияи адабиёти кӯдакону наврасон ва усори шифоӣ. Мабадқадамова Шаинақ, хонандаи синфи 9 мактаби президентӣ дар шаҳри Хуруғ, сазовори шоҳҷоиза дар номинатсияи адабиёти классикии тоҷик. Шарифзода Сабрина, хонандаи синфи 11 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 69 ноҳияи Ғуссе, сазовори шоҳҷоиза дар номинатсияи адабиёти муосири тоҷик. алимова Асила Бону, хонандаи синфи 3 гимназияи рақами 4 шаҳри Душанбе, сазовори шоҳҷоиза дар номинатсияи адабиёти ҷаҳон гардиданд. иштироки калонсолону нафақахӯрон низ дар озмуни мазкур кам набуд. Чигунаи Нуралӣ Хоркашов, яке аз ғолибони дигари озмун, ки яке аз орзуҳояш гирифтани диплому ифтихорномаи бо дастхати пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буд ва имрӯз орзуяш амалӣ шуд, иброз дошт, ки иштироки калонсолон дар чунин озмунҳо агар аз як тараф ба онҳо имкони ғолиб шуданро диҳад, аз тарафи дигар метавонад ҳамчун манбаи илҳоми фарзандону наберагони онҳо гардад. бояд иброз дошт, ки озмуни мазкур бо сарпарастии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади таблиғи китобу китобхонӣ ва ба ин васила пайдо намудани чеҳраҳои нави суханвару сухандон доир карда мешавад. чорабинии мазкур бо суруд ва ҷамъи иштирокдорон анҷом ёфт.